салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Клипро ва нугуфтанамона бародарои азиз, аҳамат хоҳиш, илтимос лайка бижақен, канали моро дастгирӣ кунем ва курси имрӯзаи мо бародарои азиз 97,000 сомон, 1000 сомони русӣ, 97 сомона 85 дирам. яъне ки имрӯз чандума нишон медам ба шумо. имрӯз 4 март 2022 соат 5:05 ба вақти Москва. курс 97 сомона 85 дирам. ногуфта намона бародарои азиз, шумо танҳо лайк подписатся хоҳиш ва илтимос метунем лайка бижақен. шумо вақт як дастгирие ки лайка меҷақен, видеои мо паҳн мешавад ва да ҳама подписчиҳо меравад, видеои моро мебинанд. касое ки мехоҳад ки ҳар рӯза курса мо дар канал партоем, фикраша дар комментария менависад ки ҳо партоен видеора, курси ҳаррӯзара партоен. ва касое ки маъқул нест, мисол фикри хуча менависад. илтимос мекунем гапҳои қабеҳ назанем. боқӣ сарбаланду обод бошед.